дар видеои имрӯза хона, мошин, велосипед, хона ҳастай. Видеоро лайк монед, мо сар мекунем. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман нависед. Мо бепул реклама мекунем. Бепул. хонаи фурӯшӣ воқеъ ҳаст дар ноҳияи Восеъ. дуошонага, 10 ҳуҷраи хоб дорад, 10 сотиқ замин, дарахтҳои мевадаҳандарам дорад. 2 ҷойи об дорад мега. як качайка я оби водопровод. об мега постоянно ҳастай. Унаҳа чойни кабин постоянно об ҳастай. мегири любое время корта буд мекунем. нархш $50,000. харидори аниқ боша мега бо савдо карда мешавад. ина савдо ҳам мешидай. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. унаҳа консенерам доштай. агар ба шумо маъқул бошад, ватсап, имо ҳастай. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷихед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. хонаи фурӯшӣ воқеъ ҳаст дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. 4 сотиқ замин, бетони хонаи рехтагиай. чихел шумо дар сурат дидестен. ту хонара мега санг пур кардагиан. об светаш постоянно ҳастай мега. бо ба наздики качайка мекунем мега качайка. ҳуҷҷатош 100%ай. нархш $70,000 сомонӣ. харидори аниқ боша мега бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастай. хонаи фурӯшӣ воқеъ ҳаст дар шаҳри Душанбе, Гипразем ва яни Городок, наздики заправкаи Фароз. духонага, квартира чистовой обделка кардагиам мега. 53 метри квадратӣ. дар 4 ошона. домои 13 ошонага мега. новостройка. нархш $250,000 сомонӣ. харидори аниқ боша мега бо савдо карда мешавад. ина бо савдо ҳам мешидай. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ воқеъ ҳаст дар ноҳияи Панҷ, ҷамоати озодагон. 30 сотиқ замин дора. 3 дар хона бо калидорош. 2 хонаи зимистона ҳам дорад мега. кухни, анҷомхона, аловхона дора. обуш 24 саъатай мега. водопровод. оғили калон дора мега. ҷои гови молам ҳастай мега. сӯрошна фурӯхта мешавад. нархш $40,000. харидори аниқ боша мега бо савдо карда мешавад. ина бо савдо ҳам мешидай. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастай. хонаи фурӯшӣ воқеъ ҳаст дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Роҳатӣ. 4 сотиқ замин, 3 дар хона, калидор, кухни, баня дар дурунаш. хона ба семинблок сохтагиан. ай берун, ай дурунуш кирпичи пухтагӣ қатӣ мега. 2 подвал дора.
об светаш доимӣ документош 100%. нархаш 200 000 сомонӣ ё алиш карда мешавад. мега ба мошин агар ба шумо маъқул бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ Opel Caravan соли бароришаш 98 сол. сӯзишвориш газ ва бензин. мотор 1.6. 4 баллондаш навай. документош 11 моҳа. сарсаяни мошин 100%. нархаш 23 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ соли бароришаш 2001. сӯзишвориш дизел. 5 фарсунгага. сарсаяни мошин нормалния. нархаш 47 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад ё алиш мешавад ба Opel Zafira ё Astra-G. мошин қарор дорад дар шаҳри оби гарм. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо имо ҳастанд. велосипеди фурӯшӣ қарор дорад дар Москва. метро Шилковскаяда. сарсаяниш 100%. чиқе ки шумо дар суратҳо дидестен. нархаш 5500 рубл. харидори аниқ боша мега бо савдо карда мешавад. ина бо савдо ҳам мешида. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастанд. бародаро, видеои мо ба охир расид. аз шумо эҳтиромона хоҳиш ҳамин видеои моро падилитса кинед, яъне паҳн кинед дар имо, WhatsApp, Viber. аз шумо эҳтиромона хоҳиш ва лайкро, комментария нависанро фаромӯш накунед. фикротонро дар комментария нависед. агуҷо хона ёбем, агуҷо мошин, агуҷо заминҳои фурӯшӣ ёбем, шумо ҳатман нависед. мо кофта ёфта пешкаши шумо мегардонем. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. дар паноҳи Аллоҳ бошед.